ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей. Видеои имрӯзаи мо як каме суҳбат гузаронидан дар мавзӯи даъват кардан ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ ва баъдан ба саволҳое ки ба мо равон кардагӣ биден ҷавоб мегардонем. Пешакӣ аз бародароне узр мепурсем ки меган дар мавзӯи аблава дигар барнома накун, лекин дар иҷа ҳастанд обуначие ки дар канали мо ӯ видеоҳои пештараи моро дидагӣ нестанд ва баҳри ҳамвози камтари дигар мефаҳмонем. Савол оиди аблава бисёртар мешава ки кадом сину сола даъват мекунанд ва кай буд мешава. сину соли аз 2002 то 1993, яъне ки таваллудое ки мо гуфтем ҳамин таваллудо ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд дар ана ҳамин призифе ки айни ҳол рафта истодааст. ва дар иҷа бо як чизи дигарам гуфтан мумкин аст ки моҳошам қонун ба назар мегира. агар ки шумо 2002 сол бошену баъд аз ноябр ба 18 солагӣ қадам монен, яъне 18 сола бишен, мисол дар моҳи декабр аввалош ёки охирош, дар ин ҳолат шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. яъне ки шахсе ки 18 сола шудагӣ нестай, ҳоло вая ба хизмат даъват намекунанд ва таваллудои 2002 моҳошон ки намераса, вайҳора аз призифи оянда аз даъват ба хизмати ҳарбии баҳорӣ ба номшон повиска меояд ва то таваллудои 1993 даъват мекунанд. кай буд мешава? бо савол метиҳанд бародарон ки рӯзи 27 ноябр даъват ба хизмати ҳарбӣ аллакай ба анҷом мераса ва аллакай ин дуюмин призиф аст ки ҳамин плани даъват ба хизмати ҳарбӣ тезтар буд шидестай. ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем. иҷа сабабҳош бисёра мумкин аз сабаби баста будани марзҳо ё ки аз сабаби зиёд рафтани хоҳишмандо, яъне шахсиятҳое ки ба хоҳиши худшон ба хизмати ҳарбӣ мераванд, мумкин аз ҳамин сабабҳо бошад ки тезтар пеш аз муҳлат ба анҷом мераса даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. айни ҳол то рӯзи 13 октябра нақшаи даъват кардан ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ аллакай ба 75% расид. яъне ки аллакай 75% планшон буд шидагӣ ва ногуфта намона ки вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ана ҳамин нақшаи даъват ба хизмата дар як рӯз ба анҷом расонид. яъне ки ҳамин фармон биромад дар тӯли як рӯз нақшаша ба анҷом расонид ва айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон нақшашон ба 75% расидагӣ, 25% дигар мондагӣ, мумкин ки ягон ҳафта пас ё ки то охири яъне ҳамин моҳора нақшашон ба анҷом раса. ҳамин буд камтар суҳбат гузаронидан дар мавзӯи даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ шахсоне ки синни солшон ба хизмат расидагӣ ва шурӯъ мекунем акнун хондани комментарияҳоро. шарбат ян наистай. ассалому алайкум акаи Сорбон. ман аз шумо илтимос мекунам саволи мара ҷавоб диҳед. ман бозоргул шаҳрванди Тоҷикистон. мана милитсияҳо метрода қапида 2 бор штраф кардиянд 5000 рублӣ. ман Тоҷикистон бурам, ягон гап намешава. одамо мегӯянд ки аэропорта сар метиҳанд. Тоҷикистон рафти штрафи т процент мехӯра. ҳамин гап судебни дела мешава мегӯянд. ҳайрон шидам мондам. ҳамин саволда ҷавоб мегардонеден. аввалан ки шумо дар иҷа қайд накардем ки оё барои чӣ шуморо 5000 рубл ҷарима карданд ва агар барои административни нарушения шуморо ҷарима карда бошанд, албатта ки шумо метавонед ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёед ва барои виестон маҳкам будан аз ҷумҳурии Тоҷикистон шумо низ дида метавонед ки оё шуморо запрет кардагиянд барои рафтан ё ин ки не. ва агар ки шумо пултона ҷариматона дар уҷа пардохт кунед, ба шумо ягон намуд чорабинӣ дида намешавад. яъне ки аз ФМС ба наму ФСБ ҳамун ҷаримаи шумо дар муддати 3 моҳ мерава ва ФСБ баъд аз 3 моҳе ки ҳамун ҳуҷҷатҳои шуморо ҷаримаи шуморо ба худаш қабул мекунад, дар ин ҳолат
баъд фсб метавонад ки шуморо запрет кунад ва барои запретона дидан агар ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳам қарор дошта бошӣ метавонӣ ки аз ҳамиҷа проверка кунӣ ки оё тар запрет кардагиянд ё ин ки не. алишер шодиёв нависад: салому алайкум додар, як дар бораи роҳҳо гап мезадӣ зур мешуд, чота темаи граница аз байн рафтаст чӣ бало? бародари азиз, ҳоло дар бораи парвозҳо ягон хабари нав нест ва дар бораи границаҳоам низ ҳамчунин чӣ хабарҳои наве кашидаестай, мо пешкаши шумо мегардонем сари вақт. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай, айном юристиҷаи муроҷиат кун, скидкат мекунад. канали ғарибон нависад: аз 17 то чандума аз Санкт Петербург давом мекунад рейсҳо. видеое ки мо 1-2 рӯз пеш пешкаши шумо гардонидем, дар омада ҳамуро тамошо кунед. 107 парвозе ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардагиянд то 31 октябр мо ҳамаша гуфтагием ки аз куҷо кадом числода парвозҳо муқаррар гардидагиянд ва ногуфта намона ки ҳар рӯзе ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз Россия 5-6 рейс муқаррар шудагиянд. қобилҷон Низомов нависад: ассалому алайкум ака юристсози хубӣ, меган Тоҷикистонро визата маҳкам мекунанд, аниқ кунед. мо дар ин бора аллакай суҳбати бисёр гузарондем ва қайд кардем ки агар шахсиятҳое ки дар Россия беҳуҷҷатгузорӣ гаштугузор карда бошанд ва ба аэропорт омадаву ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир шуда бошанд, дар ин ҳолат анаму фсб Федератсияи Россия метавонад ки запретчон кунад, яъне ки визчона маҳкам кунад ва дар ҳолате ки шумо агар ҳуҷҷатгузориҳотон мақсад туғрӣ бошаву ягон амуд ҷарима надошта бошен дар уҷа, ягон амуд ҳуқуқвайронкунӣ кардагӣ набошен, дар ин ҳолат вақте ки Тоҷикистон омаден визди шуморо маҳкам намекунанд. ҳусейн Чилаев нависад: салом акаи Сорбон, мо дар як завод кор мекунем, официални кор мекунем, аз мо НДФЛ мегиранд. ин тариқ қонун ҳаст ака? ҷавоб тежда дорам. аллоҳ нигаҳбонат бошад. ҳазор раҳмати калом бародари азиз. ҳуҷҷати НДФЛ бародар и ба тарзи забони тоҷикӣ бигирдем, агар андоз аз даромади шахсони воқеӣ мешавад. агар ту дар уҷа ба ягон бизнес кору фаъолият мекардӣ ва машғул мекардӣ, яъне ки бизнеси шахсии худта медоштӣ, дар ин ҳолат ин ҳуҷҷата аз ту талаб карданда возможно буд ва дар ҳолате ки ту дар ягон ҷо кору фаъолият мекуниву ҳама ҳуҷҷатгузориҳои корхона аз ҷониби ҳамун раиси корхонатонад, дар ин ҳолат бояд ин ҳуҷҷата аз шумо талаб накунанд, лекин бояд патентон ҳатмӣ бошад. Исақов нависад: ассалому алайкум ака, билетҳоро нархша гӯен, ман Россияда ватани худамро парвоз кунам, депортш мекунад ё ин ки не? бародари азиз, мо дар ин бора гап задем аллакай дар бораи виза маҳкам кардан ва дар мавзӯи нархи билет 400 еврора дар бар мегирад. Каримова нависад: рост, официални сайти МИДда ҳам навистагие ки 107 рейс мешавад аз Русия ба Тоҷикистон. албатта ки аллакай дар ҳама ҷо қариб ин чиз пешкаши анаму хонандагон шидагие ки аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон 107 рейси чартерӣ муқаррар шидагие то охири моҳи октябр. хушбахт Сити нависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман як бачаи хола дорам, ҳам падараш ҳам модараш аз дунё гузаштагие. ӯро ба хизмати ҳарбӣ бурданд. мо метавонем жалоб кунем аз пушти коргарои ҳарбӣ. ӯ як бачае дар оила. агар ки ба хоҳиши худаш нарафта боша, албатта ки метавонӣ. агар вай ба хоҳиши худаш ариза навистагӣ бошаву пешниҳод карда боша ба военкомат, албатта ки ӯро қабул мекунанд ва дар ҳолате ки ба хоҳиши худаш набоша, шумо низ метавонед дар воени прокуратура шикоят кунед. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад, дар Инстаграм саволҳои худтонро равон бикунед ва дар канали юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд мо шуморо нигаҳбон бошад.